агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 16 апрели соли 2024 аз анҷоми тафтиши пешакии парвандаи як капитани милитсия бо иттиҳоми порахӯрӣ хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, шаҳрванд аста унвони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо ариза муроҷиат карда хостааст то нисбат ба таҳқиқотчии гурӯҳи таҳқиқотии шӯъбаи милитсияи ноҳияи Варзоб капитани милитсия Раимзода чораҳои қонунӣ андешида шавад. бино ба иддаои шаҳрванд аста капитан Раҳимзода аз ӯ барои оғоз накардани парвандаи ҷиноятӣ вобаста ба як ҳолати садамаи нақлиётӣ ғайриқонунӣ ба сифати пора маблағи 20,000 сомониро талаб карда истодааст. дар пай ин муроҷиат аз ҳисоби кормандони мақомоти агентии мубориза бо коррупсия гурӯҳи оперативии тафтишотӣ таъсис дода шуда саҳнаи 12 феврали соли 2024 Раимзода баъди дар утоқи кории худ аз аста гирифтани маблағи 20,000 сомонӣ дастгир гардид. маблағи зикри шуда аз ӯ ҳамчун далели шайӣ ёфта гирифта шуд. хабар додааст маркази матбуоти агентӣ. дар хабар ҳамчунин гуфта мешавад ки вобаста ба ҳолати зикри шуда нисбати Раимзода бар асоси моддаи 319 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми гирифтани пора аз ҷониби шахси мансабдор парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ва тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои муайян баррасӣ намудан ба додгоҳ ирсол карда шуд. худи капитани Раимзода ва ё адвокат ва ё наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нестанд. ба ӯ бар асоси моддаи 319 ҳамчун ҷазои ҷарима ба андозаи аз 3650 то 9125 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне аз 262800 сомонӣ то 657000 сомонӣ ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 3 то 5 сол таҳдид мекунад. мақомоти вазорати корҳои дохила дар баробари дигар мақомоти ҳифзу ҳуқуқи Тоҷикистон ҳамеша дар радифи ниҳодҳои аз ҳама фасодзада дар ин кишвар ном бурда мешаванд. Тоҷикистон дар умум дар қатори кишварҳои фасодзадаи дунё номбар шуда дар радабандии ахири созмони шаффофияти байналмилалӣ дар миёни 180 кишвар дар зинаи хеле поёни 161 яъне дар байни 20 кишвари фасодзадаи ҷаҳон ҷой гирифт.